дар ҳавзаи интихоботи Деваштич 37,102,546 нафар интихобкунанда ба қайд гирифта шуда, 7 нафар аъзо фаъолият намуда истоданд. Дар ноҳияи Деваштич 70 участкаи интихоботи аз рӯи шумории интихобкунандагон ташкил шудааст. Дар участкаҳо аъзоҳо муайян шуда аз рӯи муқаррарот фаъолият бурда истодаанд. Ҳавзаи интихоботи дар маркази шаҳри Қиғончӣ ташкил шуда, бо тамоми участкаҳои интихоботӣ корбарӣ намуда истодаанд. شماره اعضایان 594 نفر را تشکیل می‌دهد که از آنها 128 نفر زنها میباشند. بار اول آوازدهندگان 2115 نفر را تشکیل می‌دهند. شماره مهاجران مهنتی 5727 نفر. дар участкаҳои интихоботӣ ҳамаи шароит барои дар сатҳи баланд гузарондани интихобот ба роҳ монда шудааст. дар ин минтақаи вилоят шахсони имконияташон маҳдуд ки ҳуқуқи овоздиҳиро доранд 2612 нафарро ташкил мекунанд. барои онҳо низ шароити мувофиқ барои овоздиҳӣ муҳайё аст. аъзоёни участкаи интихоботи рақами 1 низ ҳамарӯза фаъолият намуда истодаанд. дар ин ҷо 2935 нафар интихобкунанда ба қайд гирифта шуда, ҳамаи онҳо аз нуқтаи овоздиҳии худ огоҳ шудаанд. شماره انتخاب کنندگانی که امروز قریب 3000 نفر را تشکیل می‌دهد، ما تصمیم گرفتیم که بغیر از اعضایان کمیسیون چسک انتخاباتی در روز انتخابات آموزگاران را هم جلب کنیم برای بهداشت سلامتی انتخاب کنندگان و طرز داخل شوی انتخاب کنندگان، طرز برآمدن آنها به من امروز ما دستورها داده ایستادیم و شخصان یاری دهنده بغیر از اعضایان چسک انتخابات در همون روز ما را دستگیری میکنند و انتخابات را ما با ساعتی بلند میگذارونیم. ба участкаҳои интихоботӣ аз ҷониби ҳавзаи интихоботӣ маводҳои канселярӣ ва варақаҳои таблиғотӣ тақсим карда шудааст. аз ҷони участкаҳои интихоботӣ аз рӯи варақаҳои таблиғотӣ дар байни халқ корҳои фаҳмондодиҳӣ гузаронида, муҳимияти иштирок дар интихоботро фаҳмонида истодаанд. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 11 октябр аз соати 6 субҳ то 8 шом баргузор мегардад. шаҳрвандоне ки берун аз кишвар дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, ҳуқуқи дар сафорат ва консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар маҳалли муҳоҷирати меҳнатӣ овоз доданро доранд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии хабар аз ноҳияи Деваштич.